салом алейкум ҳавасмандони паҳлони ҳана имрӯз барои шумо як видео аз номи акаи Комронҷон тақдим мекунем. Ҳанин каламчое ки шумо дидесен 20 рӯз пеш ай мо харидагӣ буданд ва натиҷаашон беҳад хуб ай. Чӣ хел ки дидесен каламчо неистадагӣ. Ба ҳости Алло ҳанами чизе ки мо гуфтем, чизе ки мо расонем, ҳамонда нигоҳ карда амал кардан, ҳанами каламчо уже тайёр шудагианд барои шинондан барои стаканчик. Акнун барои шумо мақсад клиентое ки ҳаволи каламча нахариданд ё ният доранд каламча харидан, обязателя мода муроҷиат намоед. Ягон сирри суноат мода намемонад. Чизе ки медонем барои шумо дастрас мекунем, мерасонем, видеоша ҳамаша мерасонем. Насиб кунад ба хости Алло, ҳанами хел результатояш шумоям мебинед.